یعنی ماشین نام تیمو Lexus RX 450 гибрид морди нава солаш 2019 یعنی балонаш дар ҳолати хуб یعنی намуди берунаи мошин یعنی намуд аз қафои мошин این داخلی سالن 4 электропакет сентр замок мани сиденьёш лифт این داخلش пробегаш 7000 километр мана 7000 километр коробкаш автомат мана коробка автомат борд компьютер климат контрол мультирел ҳама наворотҳои ин замона این сиденьёш обогрев сиденьёш обогрев сиденьёш гармухнук мешавад ин дохили салони қафои мошин хеле ки дида истодед қафошам яхи гарму хунук мешавад бомаш панорама мотор 4.5 сервисвори бензин гибрид мебошад экспорт ин чӣ хеле ки дида истодед ҳолати мотори мошин бисёр олиҷаноб нархи мошин 470 000 сомон бо савдо мешавад телефон барои маълумот 92 30 70 00 92 30 70 00 Toyota Land Cruiser 200 эксклюзив фланч солаш 2019 ин чӣ хеле ки дида истодед намуди берунаи мошин бисёр ба дараҷаи олӣ мани намуд аз қафои мошин мана ойнаҳои қафош сиёҳшиша аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем 4 электропакет сентр замок пробегаш 17000 километр борд компьютер климат контрол мультирел ҳама наворотҳои ин замона یعنی коробкаш автомат титроник сиденьёи пеш обогрев гарму хунук мешавад ҳам хунук ҳам гарм яъни бо сиденьёш лифт мана ин дохили салони қафои мошин чӣ хеле ки дида истодед این حالتش بسیار خوب حالتش بسیار عالی جناب سیدنی های کفاش هم گرم خنک میشه سیدنی هاش کاج نیست یا موتور 4 دیزل 8 سیلیندره расходаш да 11 литрда 100 километр мегардад ин чӣ хеле ки дида истодед ҳолати мотори мошин бисёр ҳолаташ хуб нархи мошин 600 000 сом бо савдо мешавад телефон барои маълумот 92 30 70 00 92 30 70 00 Mercedes Benz Gelik солаш 2015 ин балонаш дар ҳолати хуб ин дохили салон ҳама навротҳои ин замона ин намуд аз қафои мошин
номерҳои расист кашид. Бисёр ҳолаташ хуб. нархи мошин 550,000 сом бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 877 0002. Opel Zafira B солаш 2006. Мошин вагонӣ мебошад. яъне балонаш дар ҳолати хуб. намуди берунаи мошин. яъне намуд дасткафҳои мошин хеле ки дида истодед. ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. ин дохили салон 4 электропакет, ин коробкаш автомат, инҷа борд компютер, мультирол, пробегаш 250,000 километр. ин хеле ки дида истодед ҳолати салони мошин. яъне бо машина. яъне ҳолати салони қафои мошин. бензина мотор 2.2 екатек сӯзишвори бензин. расходаш 10 кили сахта мегардад. яъне хеле ки дида истодед ҳолати мотори мошин. нархи мошин 70,000 сом бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 797 0100 92 702 87 77. Toyota Corolla Verso солаш 2008. мошин вагонӣ мебошад. яъне хеле ки дида истодед ҳолати балони мошин. яъне намуди берунаи мошин. яъне намуд дасткафҳои мошин. хеле ки дида истодед намуд дасткафҳои мошин. дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. яъне дохили салон 4 электропакет, центр замок, коробкаш механик, яъне CD-плеер дорад, климат-контрол, мультирол. ҳозир пробегиша мефаҳмем. пробегаш маълум не бо вай мекунем. яъне ҳолати салони қафои мошин. мотор 1.8 сӯзишвори бензин. яъне хеле ки дида истодед ҳолати мотори мошин. нархи мошин 90,000 сом бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 797 0100 92 890 0100. Toyota Corolla Verso солаш 2006. мошин вагонӣ мебошад. ин хеле ки дида истодед ҳолати балони мошин. ин намуди берунаи мошин. аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. ин 4 электропакет, центр замок, коробкаш механик, CD-плеер, ин мультирол. пробегиша ҳозир мефаҳмем. пробегаш 175,000 километр. ин хеле ки дида истодед ҳолати салони мошин. ин ҳолати салони қафои мошин. калита стоп старт. мотор 1.8 сӯзишвори бензин. расходаш 8 сахта мегардад. яъне хеле ки дида истодед ҳолати мотори мошин. нархи мошин 83,000 сом бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 826 5900
92 779 75 07.